Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Муҳтарам ҳаводори канал, баъри шумо аз дукони гӯшаи аз биҳишт, яъне ки меваҳои биҳиштӣ ки дар ин ҷо фаровон аст, барои шумо пешниҳод мекунем. Шахсоне ки тӯю маърака ё ён хеле маросимҳо доранду мехоҳанд меваҳои тару тозаро харидорӣ намоянд, метавонанд дар минтақаи якум ки ҷой гирифта шудааст, ҳамин дукони боғҳои биҳишт гӯем, тамоми намуди меваҳо аз тропикӣ сар карда то худи ҳамин меваҳои дохилии ҳамин кишварамон тамоми намудаш ҳаст бо нархҳои дастрас ва инчунин оптом, розница ва оптом гӯем, чакана ва оптом метавонед дар ҳамин ҷо тамоми намуди меваҳоро харидорӣ кунед. Воқеъ шудааст ин дукон дар рӯпарӯи саҳнаи ҳамин Сомони Султон ки маъруф аст ҳамчун бинои сурх мавҷуд аст. фурӯшандаҳои боинсоф доранд, акои Суҳробҷон хусусан, ки то ҳоли рости гап ягон хел танқид дар бораи ин кас шунидагӣ нестем. Дуконашон тамоми нӯшу неъматҳои рӯи достархон, яъне ки аз намуди меваҳо ҳаст, аз намуди банана, чанд намуд себҳову мандарину, киву, ҳатто ин меваҳое ки то ҳол ман нахӯрдам, ананасу дигар чизҳо низ ҳаст. дӯсто, метавонед омода бо нархҳои дастрас харидорӣ кунед барои тӯю маъракаву маросимҳотон. Барои чӣ меред ким ҷоҳо расход карда, он расходе ки он тарафҳо меред, метавонед бо зиёдтар карда аз ин ҷо меваҳоро харидорӣ кунед бо нархи ҳамун шаҳру дигар ҷоҳо ҳаст. ин ҷо мана дӯстон, воқеан мебинед, чашмотон равшан мешавад. Тамоми намуди меваҳо аз намуди анор, инчунин салатворӣ ҳам ҳаст, метавонед салату кавутию дигар чизҳо ҳаст. ин ҷо рақамҳои телефон 824 0203. агар заказ кунед барои дуконҳотон, ҳатман то дари дуконҳо бурда мерасонанд. дӯстон, ин ҷо доим серхаридор аст монанди мана дӯсто чормағзу дигару намудҳо ҳаст. мана дӯсто мана дӯстон оптом ва розница. мана ин буд дӯстон, баъри шумо аз ҳамин дукон дидан кардам. ҳатман шумо низ меҳмон шед ба ин дукон, тамоми намуди меваҳоро аз ин ҷо шумо дастрас мекунед. дӯстон, ангурҳои сиёҳу ҳусейнию дигару лимону помидорҳои свежи, инчунин бодринг ва дигар намуди маҳсулотҳои рӯи дастархон. видео маъқул шавад агар ҳатман фикру андешаи некатона мегузоред. дӯстони азиз, ин буд барои шумо дидан кардем аз дукони мевафурӯши акои Суҳробҷон. мана шахсиятое ки тарбуза ёд кардагӣ бошад, тарбуз ҳам будааст дар ин ҷо, дар токои баланд мондагӣ. ҳа боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.